Келин? Ой, Келин, чоки доси? Поягон кори фикрам. Так, ойнаҳои шуштан дар кор, пардаи тирезаҳои ҳамаша шуштан дар кор, кӯрпаи болиштаҳои Келина ҳамаша як бор офтоб кардан дар кор. Кор бисёр. Шо тамом ҳамаи кораи хонаи кардам. Завтракам тайёр кардам, уборкои ҳамаша кардагӣ, либосҳои шуштагӣ таҳ кардагӣ. Всё, ягон кор дигар намонд. Ҳа, абед чӣ? Абеда ки тайёр мекунад? ҳоли коро шудагиш не коро шудаам гуфтасид шумо. Кадом коро шудид шумо? ҳоли камаккор ҳами инҷанда. Ани ватоба 1 соат 2 соат бас худаш. Ако шумо инҷанда основной. Абедам тайёр кунид аввал. Корои ҳамаша шуда сони мерад ани буваш ба одам. Ҳа, хуб майлаш. Абедатонам ҳоз тайёр карда метиҳам. Тахмина дусета хоскорҳо омдосиянгӯ ҷоҳои нағз. Ту чӣ мегӯӣ? Беҳад нағз ҳама тарафаша мо вай кардим, ҷиҳата дидим, рафтим, пурсидим аз ҳамсояҳо, ҳамашон таъриф кардангӯ. Ту чӣ мегӯӣ? Намехоҳам шавҳар кардан модарҷон, намехоҳам мисли янгам бошам. Янгам рӯз то шаб ба кор бори хона ура, боз дар дасташон як кӯдак, насос хӯрданашон намедонанд, насос шиштанашона. Бар замин дар як ҳафта як борам ба хонаи модарашонам намераванд. Агар раванд ҳам зуд занг мезанем ки омада ба корбори хона ура шавад. Ман намехоҳам зиндагии ман ба мисли янгам гузарад модарҷон. Намехоҳам шавҳар кардам, намехоҳам ба мисли янгам азоб кашам дар зиндагӣ. Гапи Тахмина духтарам, гапои ту ба ман таъсир кардан. Акнун ба фикр мондам. барои чӣ ман ин хел рафтор кардам? Бечора келинам аз саҳр то шом кори хона мекунад, бачаша уда мекунад, хони модараш ба тез тез рафтан намемонам. Тахмина, агар ту шавҳар кунию, нисбати ту, шавҳари ту, хушдомани ту ҳамин корро кунад, ман чӣ хел мешавам? Рост мегӯяд духтарам. Модарҷон, ман бо шумо суҳбат карда истодам. Фикри шумо дар куҷо? Не, ман гапои ту гӯшкардосиям духтарам. ҳамаша гӯшкардосиям гапота. Рост мегӯӣ духтарам, рост мегӯӣ. Ман ӯи хаёл ба фаромадам духтарам.